тоҷикистон воридоти орду гандумро коҳиш додааст. дар ҷашни наврӯз 8 рӯз пайи ҳам рӯзҳои истироҳат мешавад. дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд барои кашфи маводи ядроӣ ва радиоактивӣ детектори махсус насб карда шуд. атласи хуҷанд бо корхонаи самарқанд муттаҳид мешавад. техникаи кишоварзӣ ба мавсими киштукор омода карда шуд. русия метавонад будубоши кӯтоҳмуддати муҳоҷиронро маҳдуд кунад. беҳтаринҳои футболи ҷаҳон эълон гардиданд. борон, раъду барқ ва туман ҳавои моҳи март дар тоҷикистон ба соли сипарӣ гардида шабоҳат дорад. ҷумҳурии тоҷикистон аз оғози соли 2023 воридоти орд ва гандумро коҳиш дод. гузориш медиҳад хабаргузории авеста бо такя ба маълумоти хадамоти гумрукии кишвар. ҳамин тариқ дар моҳи январ нишондиҳандаи воридоти орд нисбат ба аввали соли 2022 беш аз 24% коҳиш ёфтааст. аз аввали сол ҷумҳурӣ наздик 3000 тонна орд ворид кардааст. ҳаҷми воридоти ин маҳсулот $865,000 ташкил додааст. дар ин давра ҳаҷми воридоти гандум дар муқоиса бо арқоми соли гузашта 18% коҳиш ёфтааст. дар моҳи январи соли ҷорӣ ба кишвар ҳудуди 66000 тонна гандум ба маблағи беш аз $20 миллион ворид шудааст. тавре ки аз Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон хабар доданд, қарор шудааст ки рӯзи кории душанбе санаи 20 март ба рӯзи шанбе яъне 18 март гузаронида шавад. аз ин рӯ санаи 18 март рӯзи корӣ эълон шуда, рӯзҳои аз 19 то 26 март ба муносибати ҷашни наврӯз рӯзҳои истироҳат эълон карда мешавад. ҳафтаи нави корӣ санаи 27 март оғоз мегардад, гуфтанд дар Федератсия. ба ин тариқ дар ҷашни наврӯз тоҷикистониён 8 рӯз пайи ҳам яъне санаҳои 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ва 26 марти соли равон истироҳат мекунанд. дар ҳамин ҳол тавре ки ба Азия Плюс аз вазорати маорифи ҷумҳурӣ хабар доданд, имсол рӯзҳои таътили баҳорӣ барои мактабхонҳо ҳам кам карда мешавад. хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз 20 то 26 март ба таътил баромада, санаи 27 март дарсҳо оғоз мешавад. дар фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд маросими расмии супоридани детекторҳои махсус барои кашфи маводи ядроӣ ва радиоактивӣ бо мақсади муқовимат ба терроризм бо истифода аз силоҳи қатли ом дар доираи татбиқи нақшаи миллии амалӣ ҷумҳурии тоҷикистон оид ба иҷрои қатномаи 1540 шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид баргузор гардид. бояд тазаккур дод ки ҳадаф аз насби чунин детекторҳои махсус муқовимат ба терроризм бо истифода аз силоҳи қатли ом ва гардиши ғайриқонунии маводи ядроӣ ва радиоактивӣ тавассути сарҳадҳои ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. насби чунин таҷҳизот дар фурудгоҳ иқдоми навбатии ҷумҳурии тоҷикистон дар мубориза бо ҳама гуна силоҳи қатли ом, пешгирӣ ва гардиши ғайриқонунӣ он мебошад. соли 2023 таъсиси корхонаи муштараки Самарқанд Суғд Силк дар назар аст, хабар медиҳад Суғд Ньюз. ба гуфтаи Азимҷон Ғафуров, директори ҷамъияти дороӣ, масъулияташ маҳдуди атласи хуҷанд, сухан дар бораи муттаҳидшавӣ бо корхонаи Самарқанд Суғд Абришими ҷумҳурии Ӯзбекистон меравад. он ба коркарди пилла ва истеҳсоли риштаи абришим машғул аст. дар хусуси корхонаи тоҷикӣ бошад, он таърихи бой дорад. атласи хуҷанд дар кишвар ягона корхонаест ки аз соли 1931 ба ин сӯ бо роҳи насоҷӣ ва саноатӣ атласу адрас истеҳсол мекунад. то имрӯз қариб 70% тамоми корҳо дастӣ, 30% боқимонда бо техника иҷро карда мешавад. то пурра омода шудани матои миллӣ 22 амал аз тар кардани риштаи абришимӣ то истеҳсоли маҳсулоти тайёр анҷом дода мешавад. ҳоло дар корхона истеҳсоли 120 намуди атлас ва 34 намуди адрас ба роҳ монда шудааст, афзудааст Ғафуров. ба гуфтаи ӯ ҳамасола дар як баст зиёда аз 50 нафар мутахассисон 50,000 метр мато истеҳсол мекунанд. дар нахустин рӯзи оғози фасли баҳор дар доираи ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастурҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода механизаторони шаҳри Панҷакент техникаю таҷҳизоти кишоварзиро ба мавсими кишт омода намуданд. дар маросими анъанавӣ ба хатти тайёр гузоштани техникаю мошиноолоти кишоварзӣ ки бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, масъулони раёсати кишоварзӣ аз омода кардани техника ба мавсими кишт гузориш доданд.
буданд. Иттилоъ дода шуд ки ҳоло қисми асосии техникаи кишткунанда ба мавсим тайёр карда шуда. кишти картошка ва пиёзи барвақтӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ идома дорад. раиси шаҳр дар суҳбат бо механизаторон дар бораи нақши онҳо барои сари вақт дар муҳлатҳои муқарраршуда гузарондани мавсими кишту кори баҳорӣ, истифодаи босамари техника, захира намудани сӯзишворӣ, тухмӣ ва нуриҳои маҳаллию маъданӣ, идома додани кишти картошкаю сабзавоти барвақтӣ ва пиёз дастур дод ва онҳоро бо оғози тақвимии фасли баҳор табрик гуфт. дар ин рӯз барои кишоварзон ҳамчунин намунаи тухмии навъҳои серҳосили зироат, нуриҳои биологӣ ва заҳрҳои кимиёӣ ба намоиш гузошта шуд. дар фарҷоми маросими ба хати тайёр гузоштани техникаи кишоварзӣ ба механизаторони пешқадам сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. сафорати тоҷикистон дар русия аз сӯхтори вагони муҳоҷирони тоҷик макони ғизохӯрии муҳоҷирони тоҷик ки шаби 27 феврали соли равон дар шаҳри перми федератсияи Россия рух додааст огоҳ аст ва қазияи мазкур мавриди пайгирӣ қарор дорад. иттилоъ додааст дафтари матбуоти намояндагии ҷумҳурӣ дар Москав. сафорат таъкид кардааст ки ҳангоми сӯхтор як муҳоҷири андаке аз ин сӯхтор осеб дидааст ва ҳоло дар бемористон бистарӣ шудааст. дигар муҳоҷирон хушбахтона дар берун буданд ва саломат монданд, аммо санадҳояшон ба коми оташ рафт. консулгарии генералии тоҷикистон дар шаҳри Уфаи Русия ва ҷамъияти тоҷикон дар ин минтақа барои расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба зарардидагон изҳори омодагӣ намуданд. дар масъалаи барқарор намудани ҳуҷҷатҳояшон консулгарии тоҷикистон дар шаҳри Уфа кӯмак хоҳад кард, гуфтанд дар сафорат. сабаби сӯхтор ҳанӯз маълум нест. мақомоти маҳаллӣ ҳодисаро таҳқиқ доранд. муддати будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Русия метавонад то 3 моҳ кам карда шавад, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. дар назар аст ки давраи нави ягонаи будубоши кӯтоҳмуддати шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Федератсияи Русия 90 рӯз дар давоми як соли тақвимӣ муқаррар карда шавад. вазорати корҳои дохилӣ шарҳ дод ки лоиҳаи қонуни нав ба донишҷӯёни хориҷӣ ва ҳамчунин онҳое ки раводиди корӣ доданд чӣ гуна таъсир мерасонад. ба гуфтаи ин ниҳод муҳлати будубоши онҳо дар Русия аз сабаби вобаста хоҳад буд ки бо кадом роҳ онҳо ҳаққи будубоши дарозмуддатро дарёфт карданд. ёдовар мешавем ки моҳи сентябри соли 2022 ҳукумати Федератсияи Русия лоиҳаи қонуни дар бораи шароити вуруд яъне хуруҷ ва будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони ба шаҳрванд дар Федератсияи Русияро пешниҳод кард. мутобиқи он шаҳрвандони хориҷӣ бидуни раводид метавонанд пайваста дар кишвар на бештар аз 90 рӯз иқомат кунанд. айни замон ин ҳуҷҷат дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. ҳамчунин ҷорӣ намудани феҳристи электронии корфармоёне ки хориҷиёнро ҷалб мекунанд пешбинӣ шудааст. феҳристи коргарони хориҷӣ инчунин феҳристи корфармоёни бемасъулият тартиб дода мешавад. илова бар ин тахмин меравад ки муҳоҷирон барои иқомат дар Русия бояд санади ягона бо воситаи электронӣ бигиранд. ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва дастаи ПСЖ Лионел Месси беҳтарин бозингари сол дар соли 2022 аз ҷониби ФИФА эълон гардид. иттилоъ додааст телевизиони варзиш. дар корномаи футболбозии Лионел Месси ҷоизаи беҳтарин бозингари сол бори сеюм аст ки даст оварда мешавад. ӯ қаблан ин унвонро соли 2009 ва 2019 соҳиб шуда буд. қаҳрамони ҷаҳони дигар дарвозабони Астон Вилла ва тими мунтахаби Аргентина Эмилиано Мартинес беҳтарин дарвозабони сол дониста шуд. қаблан Мартинес дар ҷоми ҷаҳонии Қатар ғолиб омада беҳтарин дарвозабони ин мусобиқа гардид. дастаи ӯ дар финал бар тими миллии Фаронса пирӯз шуд ва Эмилиано яке аз зарбаҳои пеналтиро баргардонид. ҷоизаи зеботарин голро дар мавсими 2022 бозингари лаҳистонӣ Мартин Олекси соҳиб шуд. ҳаводорони мунтахаби Аргентина барандаи ҷоизаи беҳтарин мухлисони солро аз рӯи фарзияи ФИФА соҳиб шуданд. ҳамчунин ФИФА ҳайати рамзии мунтахаби соли 2022-ро аз рӯи системаи 3-3-4 тартиб дод ки дар он Куртуа, Ҳакими, Ван Дейк, Канселу, Де Брейне, Модрич, Казимиро, Месси, Голланд, Бензема ва Эмбапе шомил шуданд.
моҳи март дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳаво аз меъёри иқлимӣ то 1-2 дараҷа баланд пешгӯӣ шуда, дар водиҳо то 14 ва дар ноҳияҳои доманакӯҳ то 9 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. дар рӯзҳои алоҳида ба амал омадани боронҳои пайдарпай, раъду барқ, боридани жола, фаромадани туман ва шиддатёбии вазиши шамол бо суръати то 12-17 метр дар як сония пешгӯӣ карда мешавад. иттилоъ медиҳад агентии обу ҳавошиносии кишвар ба Амид Ховар. манбаъ хабар медиҳад ки ҳавои моҳи марти имсола дар тоҷикистон шабоҳат ба моҳи марти соли сипарӣ гардида мебошад. соли гузашта дар мамлакат боронҳои пуршиддат ба амал омада буданд. моҳи март дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда дар назар аст. ҳарорати ҳаво шабона 14 дараҷа ва рӯзона 19 то 24 дараҷа гарм пешбинӣ мешавад. ба иттилои манбаъ ҳарорати миёнаи моҳона дар вилояти Хатлон то 2 дараҷа баландтар аз меъёри иқлимӣ пешгӯӣ мешавад. ҳаво дар водиҳо шабона 7 дараҷа ва рӯзона то 29 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳаво аз меъёри иқлимӣ то 2 дараҷа баланд пешгӯӣ шуда, дар водиҳо то 14 ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ то 9 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. давоми моҳ тахирёбии ҳарорати ҳаво дар назар нест. моҳи март дар вилояти Суғд ҳаво дар водиҳо шабона то 10 дараҷа ва рӯзона то 23 дараҷа гарм дар назар аст. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво то 11-16 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.